бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ҷаласаи корӣ баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом. мутаваҷҷеҳ бошед. таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо иштироки масъулони ташкилоту идораҳо, корхонаҳо, раисони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр машварати васеъи корӣ баргузор шуд. дар машварати васеъи корӣ раиси шаҳр нахуст таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро ба вусъати корҳои ободониву созандагӣ, истифодаи мақсадноки обу замин, иҷрои нақшаи кишту кори баҳорӣ махсусан кишти картошка ҷалб намуда, нақшаю вазифаҳоро муайян кард. дар машварати васеъи корӣ масъалаи сафарбарнамоии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиддӣ баррасӣ гардид. таъкид шуд ки то ба ҳол аз бемасъулиятии мутасаддиён ин маърака кашол меёбад ва бояд аъзои комиссияи даъват, раисони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр дар байни падару модарон корҳои тарғиботиро вусъат бахшида, нақшаи даъвати баҳориро сари вақт иҷро намоянд. вобаста ба ҳамаи масъалаҳои муҳокима гардида дар машварати васеъи корӣ масъулин вазифадор карда шуданд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Мулҷон Холов. барномаро идома медиҳем. вобаста ба масъалаҳои мубрами рӯз, намояндагони маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо донишҷӯён ва устодони коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент мулоқоти судманд баргузор намуданд. дар доираи баргузории курси бозомӯзии раисони комиҷроияи вилоятӣ, шаҳрӣ ва ноҳиявии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ҳайати 150 нафар чанде аз меҳмонон ба корхонаву идораҳо ва ташкилоту муассисаҳо рафта вохӯриву мулоқотҳои судманд доир намуда истоданд. ин навбат директори маркази исломшиносӣ дар назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ғафур Холиқзода ва мутахассиси маркази мазкур Файз Мирзозода бо устодон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент вохӯрӣ намуданд. сараввал директори коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Ҷовид Холов меҳмононро ба ин боргоҳи илму маърифат хайрамақдам гуфт. сипас меҳмонон бо донишҷӯён ҷиҳати вусъати корҳои ободониву созандагӣ, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ дар байни ҷавонон, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, фарҳангу таърих ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз ибрози андеша карданд. зикр гардид ки ҷавонон ояндаи миллатанд. онҳо бояд имрӯз хуб таълиму тарбия гирифта дар оянда як шахси соҳибкасбу соҳибмаълумот шаванд ва ба ватани азизи худ содиқонаву сарбаландона хизмат кунанд. бино ба гуфти меҳмонон, ҷавонони панҷакентӣ набирагони устод рӯдакӣ ва даҳо нафар адибони машҳур ҳастанд ва бояд онҳо бо дониш ва кору пайкори хеш номбардори бузургони ҳамдиёрамон бошанд. барои ин танҳо бояд кӯшишу ғайрат кард ва илм омӯзанд. гузориши Муъиниса Атамуллоева ва Талабшод Тошев барои барномаи иттилоотии пайғом. рӯзи ҷаҳонии осорхона дар осорхонаи таърихии кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ хеле хотирмон таҷлил гардид. дар ҷашни байналмилалии осорхона мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Мотрибов Алишер, намояндагони ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, шӯъбаи маориф, донишҷӯён, омӯзгорону хонандагон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 1, 3, 14, 15, 30 ва 33 иштирок доштанд. чорабинии фарҳангӣ дар саҳни осорхона аз намоиши осорхонаҳои муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳот оғоз ёфт. меҳмонон ва роҳбарияти осорхона ба ин намоиш баҳогузорӣ карда, беҳтарин намоиши осорхонаи мактабиро муайян намуданд. ба ин намоиш мутасаддиёни осорхонаҳои муассисаҳои таълимӣ бо як масъулияти баланд ҳозир гардида буданд.
осорхонаи мактаби мо номи шӯҳрати ҷангиро дорад. осорхонаи мо солҳои 1997-1998 таъсис ёфтааст. осорхона аз якчанд гӯшаву расмҳо, овезаҳо, навиштаҷотҳо ва нигораҳои тарихӣ иборат буда китобҳои президент, гӯшаи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ, сарварони мактаб, шогирдони дирӯза, сарварони имрӯза осорхонаро зебу ором медиҳад. осорхона оинаи пурҷилост ки ҳаёт ва тарихи халқ дастовардҳои муҳими тарихиро дар бар мегирад. соли 1995 бахшида ба 70-солагии таъсисёбии дабистон аз тарафи устоди зинданиён раҳмонпур ризоев, собиқ директори муассиса амирҷон хоҷамуrodov ташкил карда шудааст. осорхона 21 августи соли 2000 таҳти рақами 517 карда аз тарафи вазорати маориф ва вазири маорифи Торкистон Раҷабов соҳиби шаҳрванднома гардидааст. осорхонаи мазкур аз йоли таъсисёбия ҳамчун осорхонаи таърихи кишваршиносӣ то соли 2016 кор фаъолият мекард. баъд ба номи осорхона осорхонаи шарифидан ва миннат гузоштанд ки он соли 2014 бо қарори шӯрои омӯзгорони муассиса ба номи устоди зиндаён раҳмонпур ризоев гузошта шуд. осорхонаи мактаби мо ба бинои алоҳидаи мактаб боягӣ шуда зиёда аз 800 нигораҳо ва чизҳои таърихӣ дар онҷо нигоҳ дошта шудааст. мудири шӯъбаи табу нашри осорхонаи ҷумҳуриявии таърихи кишваршиносӣ ба номи устод абиабдуллоҳи рӯдакӣ саид юнусиён меҳмононро сайри осорхонавӣ дода зикр кард ки осорхона яке аз муассисаҳои маданӣ буда дар ҳифзу нигаҳдошти ашёи қадима саҳмгузор аст. осорхонаи ҷумҳуриявии таърихи кишваршиносии шаҳри Панҷакен аз соли 1958 инҷониб фаъолият мекунад. тӯли фаъолияти 64-солаи хеш дар ин боргоҳи фарҳанг экспозитсияҳои гуногуни намоишӣ ташкил гардида корҳои ҷамъоварӣ ва ҳифзу нигаҳдории ашёи қадима ба сомон расонида шуданд. муаллифи меъмори ин бино Александр Макуфа зодаи ҷумҳурии Украина дар соли 1958 ҳамин биноро тарҳизӣ кард. толоре ки мо қарор дорем толори сарад. ҳанӯз соли 1993 бо ташаббуси доктори илмҳои бостоншиносӣ Абдуллоҷон Исохов ҳамин толор таъсис дода шуд дар асоси бозёфтҳое ки аз солҳои 1976 аз мавзеи Саразм ба даст омаданд ва нахустин бозёфтҳои Саразм дар ана ҳамин осорхона дар ана ҳамин толор соли 1993 гузошта шуданд ки ҳанӯз дар бораи ҷашни Саразм ҳеҷ гапе надорад. дар ҳузури меҳмонон ва иштирокдорони ин чорабинии фарҳангӣ пас аз тамошои осорхона ба ғолибони озмунҳои ташкилкардаи маъмурияти осорхона тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардиданд. барои беҳтарин навишта дар озмуни таассуроти ман аз осорхонаи ҷумҳуриявии таърихии кишваршиносӣ ба номи устод абиабдуллоҳи рӯдакӣ рӯзноманигорон Турдибой Солеҳзода, Исмоил Зарифӣ, Хуршед Фозилов ва Ҷаҳонгир Толибӣ ғолиб дониста шуданд ва бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд. намоиши осорхонавии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1, 3 ва 33 дар озмун беҳтарин намоиши осорхонаи мактаб бартарӣ дошта яке аз осорхонаҳои беҳтарин муаррифӣ гардиданд. ҳамзамон мутасаддиёни осорхонаҳои муассисаҳои таълимӣ бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. маъмурияти осорхонаи ҷумҳуриявии кишваршиносии таърихӣ ба номи устод абиабдуллоҳи рӯдакӣ собиқ корманди осорхона Амин ва Матлуба ва собиқ директори осорхона мусиқишинос корманди шоистаи фарҳанг Фарҳод Низомовро бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардониданд. дар фарҷоми чорабинӣ шоир ва рӯзноманигор Исмоил Зарифӣ собиқ директори осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи устод рӯдакӣ Фарҳод Низомов ба сухан баромаданд. аз тарафи кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен ба директори осорхона ва кормандони он барои меҳнати босамар сипосномаҳо тақдим гардиданд. чорабинии фарҳангиро директори осорхонаи ҷумҳуриявии таърихии кишваршиносӣ ба номи устод абиабдуллоҳи рӯдакӣ Мақсуд Мизробзода ҷамъбаст намуд. чорабинӣ хотирмон таҷлил гардид.
гузоришро аз осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи устод Аби Абдуллоҳи Рӯдакӣ омода намуданд Фирӯза Одилзода ва Талабшо Тошев. идомаи ин мавзӯъ ҳамасола санаи 18 май рӯзи байналмилалии осорхона таҷлил мегардад. ба ин муносибат хабарнигорони мо аз осорхонаи шаҳре ки саразм дидан карда гузориш омода намуданд. мутаваҷҷеҳ бошед. аз оғози соли 1977 инҷониб 18 май ҳамчун рӯзи умумии ҷаҳонии осорхонаҳо таҷлил мегардад. аз соли 1978 инҷониб бошад ин ҷашн дар 150 давлати ҷаҳон ҷашн гирифта шуда ташкили тамошои ройгони осорхонаҳо дар ин рӯз ба ҳукми анъана даромадааст. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ дар саросари мамлакат осорхонаҳои зиёде бунёд ва навсозӣ гардиданд ки феълан сокинони ҷумҳурӣ аз онҳо ба таври васеъ истифода мебаранд. чуноне асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо зиёёни мамлакат 18 марти соли 2006 таъкид намуда буданд имрӯз вазифаи муқаддаси мову шумо омӯхтан, ташвиқу тарғиб намудан, ҳифз кардан ва тармиму таҷдиди кулли ёдгориҳои таърихӣ ва мероси фарҳангии мамлакатамон аст. зиёда аз ин ободу зебо нигоҳ доштан ва бою рангорангии осорхонаҳои милливу таърихӣ қарзи муқаддаси инсонии ҳар як фарди равшанфикру бедордили миллат аст. боиси хушбахтист ки шаҳри Панҷакенти Бостонӣ низ яке аз шаҳрҳои таърихии кишвар буда он бо ёдгориҳои таърихӣ ва маликаи саразм имрӯзҳо дар ҷаҳон машҳур гардидааст. шаҳркадаи саразм яке аз ёдгориҳои қадимтарини даври энеолит ва аввали асри биринҷии Осиёи Миёна мебошад. дар болооби зарафшон 4 ёдгорӣ ва якчанд нуқоте бо бозёфтҳо ба ҳамазинаҳои даври биринҷӣ хос буда ошкор шудааст. ин манбаъҳо маҳаллаи саразм, қабри Зарча халифа, қабристони Дашти Қозӣ, қабристони Чорбоғ ва ғайра аст. масоҳати густариши ёдгориҳо ва бозёфтҳои номбурда то 140 километр қад ва 15-20 километр бар роҳ фаро гирифтааст. 31 июли соли 2010 саразм ба феҳристи мероси фарҳангии умумии башарии ЮНЕСКО дохил шуд. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин макони таърихӣ ба феҳристи ҷаҳонӣ шомил гардида сарвари давлат худ бевосита аз ин маҷмӯаи фарҳангиву таърихӣ боздид намудаву бо супоришҳои бевоситаи ҷанубиёлӣ дар солҳои 2003-2008 5 ҳафриёти бостоншиносӣ дар мавзеи саразм болопӯш гардидааст. чун имрӯз рӯзи байналмилалии осорхона аст, мо ташриф овардем ба шаҳркадаи саразм. дар ин ҷо ходими илмӣ воҳиду ва сайёра моро ба сайри осорхона бурдаву дар бораи ҳама бозёфтҳои он маълумоти мушаххас доданд. итминони комил дорем ки сарватҳои боюғанӣ ва дастовардҳои таърихии кишварамонро ҳифз намуда мерос ба ояндагон мегузорем. зеро мегӯянд агар таърихро надонӣ ояндаро сохта наметавонӣ. барномаи муфассали сайри осорхона бошад манзури шумо мегардад. гузориши Мартаба Раҳмон ва Нигмуҳаммад Мирҷонов. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо сиҳативу саломатиро хоҳонем. хайр.